салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТЖ ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Бахше ки дар канал хело зиёд видео набаромада буд, ҳамаи ин сабабҳои худро дорад. Аз ҳама осаш он ки ман баргаштам ва шуморо боз аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон огоҳ мекунонам. Мисли ҳар вақта аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. Пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷара шумо дар бораи Барселона маълумот доред. Оё шумо метавонед гуфта ки тренери ки бисёртар бо Барселона трофей гирифтааст кӣ мебошад? Мо бошад мегузарем ба хабарҳо. Аруси Карлос Аленя Ингрид Гаишас ба Севилья паёми хайрия фиристод ки дар он ҷо ӯ ва бозингар дар 6 моҳи охир зиндагӣ мекарданд, дар ҳоле ки ниҳоятгар дар Бетис ҳамчун иҷора ҳунарнамоӣ мекард. то охириҳо оянда Севилья, ман ҳама чизи хуберо ки дар он ҷо дида ба худ мегирам ва бо одамоне ки вохӯрдам ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки шинос мешавам. Ман то абад гуфта метавонам ки писари ман севильягӣ аст. ӯ ин навиштаҷотро дар инстаграми худ навиштааст. Диарио Спорт иддао дорад ки ин нишонаи он аст ки бозингари 22-сола пас аз итмоми мавсим ба Камп-Ноу бармегардад. Ҳамин манбаъ хабар медиҳад ки хатмкардаи Ла Масия пас аз ин мавсим дар клуб боқӣ мемонад, зеро Барселона умедвор аст ки ҳаяти худро ҷавон кунад. Хотиррасон мекунам ки Аленя моҳи январ бо Бетис ҳамроҳ шуд ва тавонист дар 17 бозӣ 1 голу 2 паси головар диҳад. Хайр чи дӯстон, Бартомео мехоҳад ҳаятро ҷавон кунад, барои ҳамин Артури 24-соларо бо пианиши 30-сола иваз намуд. Дар болаи Аленя гуфтаниям ки ӯ ба мо дар сезони оянда лозим мешавад дар хатти ниҳмоя, агар дастаро Ракитиш ва Видал тарк кунанд. Вингер Усман Дембеле намехоҳад Барселонаро тарк кунад. Тибқи маълумоти журналисти ESPN Стив Никола, гузариши Дембеле ба Манчестер Юнайтед номумкин аст. Бозингари 23-солаи фаронсавӣ аз худ боварӣ дорад ки дар Барселона худро нишон медиҳад ва пешниҳод аз Манчестер Юнайтед ба ӯ шавқовар нест. Ҳамчунин қайд карда шудааст ки либосурхон ба Дембеле он қадар ҳавасманд нестанд. Ба Юнайтед бозингароне лозим ки режимро риоя кунанд ва кори худро 100% иҷро намоянд. Хеле ки пеш хабар дошта буд, Дембеле метавонад варианти арзони алтернативии Джейден Санчо аз Борусия Дортмунд шавад. Ҳамчунин боз хабар буд ки агар Барселона Дембелеро фурӯшад, то маҷбур аст ба Борусия Дортмунд 20 миллион евро пардохт намояд. Дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи КОМЕНТАРИЯ буда даромада бо промокоди Барса ТЖ дар аввалин пардохтатон 6500 рубл туҳфа гиред. Дастгирии шумо, пешравии мо. Форварди Барселона Антуан Гризманн травма гирифт. Клуб имрӯз хабар дод ки бозингари фаронсавӣ осеб бардоштааст. Тибқи маълумоти Мундо Депортиво, Гризманн дар 2 бозии охири Ла Лига ба Барса ёрӣ расонда наметавонад. Хотиррасон мекунем ки рӯзи 16 июл Барселона бо Осасуна бозӣ дорад, рӯзи 19 июл бошад бо Алавес. Ҳамчунин сомонаи АС низ қайд мекунад ки Гризманн ин сезон дар бозиҳои Ла Лига иштирок карда наметавонад. Форвард 3 ҳафта тавобат хоҳад гирифт. Боз хотиррасон мекунам ки 8 август Барселона дар бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо бо Наполи бозӣ дорад. Президенти Барселона Хосе Мария Бартомео муваққатан музокиротро дар бораи трансфери Лаутаро Мартинез бо Интер манъ кард. бозори трансферӣ тамоман дигар хоҳад буд. Клубҳои калон бо мушкилии иқтисодӣ маҳдуд хоҳанд шуд, аммо Барса ҳамеша бозингари маъруфи бозор аст. Дар мавриди Лаутаро гуфтушунидҳо то ба ҳол қатъ карда шуданд. мо бо Интер чанд ҳафта пеш гуфтугӯ кардем, ҳоло ман вазъро арзёбӣ мекунам, гуфт Бартомео. Дар сезони 2019-2020 Мартинез дар Интер дар ҳамаи турнирҳо 38 бозӣ гузаронда 17 гол задааст. Шартномаи бозингари 22-солаи аргентинӣ ки бо Интер то соли 2023 мебошад, пункте вуҷуд дорад ки худ даста ӯро метавонад бо нархи 111 миллион евро харидорӣ намоянд. Қаблан хабар дошта буд ки дастаи каталонӣ бо бозингар бо таври шифоӣ ба мувофиқа расидаанд. Биёед акнун камтарак дар бораи сериали Неймар гап мезанем. Шартномаи ӯ бо ПСЖ соли 2022 ба анҷом мерасад. Пари Сен-Жермен бошад аллакай нақшаи фурӯши ӯро кашида истодааст, агар дар ҳоле ки бозингари бразилӣ соҳишномаашро дароз накунад. Экс-бозингари Барселона то ҳол дар рӯйхати трансфери даста қарор дорад, аммо ин трансферро баррасӣ кардан хело душвор хоҳад буд аз сабаби пандемия ва кризиси молиявӣ. Чихел ки Элкуиб хабар медиҳад ПСЖ ният дорад ки шартномаашро бо Неймар дароз кунад. Агар не, то бозингари 28 сола клубро ҳамчунин
ҳамчун агенти озод тарк мекунад. ПСЖ мехоҳад Неймарро бо ҳама роҳ дар даста нигоҳ дорад, аммо клуб мефаҳмад ки хоҳиши ӯ ба Барселона баргаштан аст, то ин ки бо дӯстони худ Лионел Месси ва Луис Суарес якҷоя шавад. На он қадар пеш ПСЖ ният дошт ки бо агенти футболбоз вохӯрӣ гузаронад, то ин ки дар бораи сӯҳбатнома суҳбат гузаронад, аммо ин кӯшиш ноком шуд. Пешакӣ воситаҳои ахбори оммавӣ хабар дода буданд ки Неймар бо ПСЖ дар бораи рафтани ӯ ба Барселона дар сезони нав маслиҳат карданд, лекин айни ҳол Барселона аз сабаби мушкилоти молиявӣ қодири ин трансферро надорад. Айни ҳол Неймар дар ПСЖ машқ карда истодааст ва барои бозии якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо бо Аталанта тайёрӣ дида истодааст. Бозингари бразилӣ ду вариант дорад: ё ин ки ӯ сӯҳбатномаашро бо ПСЖ дароз мекунад, ки ин чиз он қадар эҳтимоли калон надорад, ё ин ки ӯ то сезони оянда интизор мешавад ки Барселона барои трансфери ӯ маблағ ёбад. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.